салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом тамошобинони канали TOQI TV. мавзӯи имрӯзаи мо чӣ хел Navik MC репассар кард. оғоз мекунем ай тавлиди Наврӯз Валиев, яъне Navik MC. Наврӯз Валиев 14 марти соли 1995 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. соли 2001 Наврӯз ба мактаби рақами 24 ноҳияи Фирдавсӣ ба синфи 1 меравад. чӣ тавре ки аз дӯстон ва худи Наврӯз фаҳмидем, то синфи 10-уми Наврӯз бениҳоят дар дарсҳо фаъол буду яке аз хонандагони босаводи мактаби рақами 24 буд. дар синфи 10-уми Наврӯз мисли бисёр дигар мактабачаҳо ошиқ мешавад ва баъд аз ошиқ шудан Наврӯз ба дарсҳо дигар ҷиддӣ диққат намедиҳад. Наврӯз аввалин репи худро 23 июни соли 2012 сабт намудааст. яъне оғоз шуд карьераи Navik. Navik сеюмин треки худро 13 августи соли 2012 бо ҳамроҳи Шон MC омода намуд, ки он замонҳо Navikро қариб ки намешинохтанд ва барои ӯ фит кардан бо Шон MC бениҳоят пешравии хуб буд. номи треки онҳо ғарибӣ. баъди як соли репери Navik фристайлер шуду ба студияи S12 рафт ва тибқи баъзе маълумотҳо ҳамон ҷо Шон MC ӯро шогирд гирифт. аз рӯи баъзе гуфтаҳо Шон MC дар шахр Navik ва ҷоха чизеро диду онҳоро NP-клан кард, ки пеш аз онҳо дар NP-клан Шон Шаравашаман буд. баъд аз як ҳафтаи дар NP-клан будан 31 августи соли 2013 Navik ба шаҳри Томски Федератсияи Русия барои таҳсил намудан сафар кард. фристайлҳои Navik дар баъзе сомонаҳои интернетӣ мебаромад ва аз ҳама фристайли машҳури Navik ин дар хобгоҳ буд, ки ном дошт духтаракҳои рус. чибаки дар сода баримада шиштаги ай аня вазифаи хонаги тайёр бар расписания дониши мауқасоз нест тамаша мекна аня. хотиррасон мекунем ки он замонҳо Шон MC бо фристайлҳои худ дили ҳазорон мухлисонро гарм карда буд ва гуфти гапо фристайл мода шида буд. бенамияд ёл шоҳид мешама дар болош ки буда кати мамушав мекиямурама бо мегушаки факлав. Navik 27 июли соли 2014 ба шаҳри Душанбе баргашт ва аз ҳама треки хити ӯ дар NP-клан ин асали кайфӣ буд. баъд аз якчанд муддат шахр ба Федератсияи Русия барои муҳоҷирати меҳнатӣ рафт. ҷоха бошад бо мушкилиҳои зиндагӣ рӯбарӯ шуд. аввали соли 2015 Navik MC бо ҳамроҳии Шнапс фристайл батл карда буданд, ки дар уҷа ничия дода буданд Шон. Ай шахсиякм район футбола ай кудаки медони дӯст медорам да стадион калоншинам бугум хатона мекунам неки мадане куёки да стадион мадане куёки мамзанерай чемпион аваро башинофтум MC Navik. якчанд муддат Navik трекҳои худро бо номи NP-клан мебуровард ва 9 сентябри соли 2015 студияи iTeam Records кушода шуд. дар студияи iTeam оҳиста оҳиста реперон зиёд мешуданд ва Navik низ дар он ҷо трекҳои худро сабт карданро оғоз кард. баъд аз якчанд муддат Navik MC ба лейбли iTeam ворид шуд ва NP-клан гуфтанро бас кард. дар студияи iTeam Navik MC якчанд трекҳои хит барои мухлисон пешниҳод кард, ки аз ҳама треки хит ва сершунаванда ин треки ғаму ҳасрат буд, ки бо ҳамроҳи Кеш омода карда буданд. дар дил ғаму ҳасрат мера ба ман аз канорат ман имрӯз дар овози худам ҳис мекунам ғамам. баъд аз якчанд муддат байни iTeam ва хезе авлод сар шуд нофаҳмоиҳо, яъне реп конкретна ба ду гурӯҳ ҷидо шид: ғамзада ва нигер. iTeam треке бо номи ҳаматемаи хидш сар дод, ки Navik MC-рам дар якчанд қисми трек иштирок карда буд. агар хато накунем ҳаматемаи хидш то қисми 4 биромада буд. соли 2016 рептиҷаи батли Navik MC ва Шнапса ташкил кард, ки дар ин батл Шнапс ғолиб омад. ин давраҳои шапошапи iTeam хезе авлод буд. баъдан мусибате дар зиндагии Наврӯз рух дод, ки ин мусибат бисёри инсонҳоро интизор аст. падари Наврӯз аз олам даргузашт. Наврӯз дар оила як писар аст ва каме ҳам бошад бори гарони зиндагӣ дар дӯши Наврӯз шуд. субҳи 19 марти соли 2017 мухлисони реп айхову хестанд ва ҳайрон шуданд
RaLiK, Navik MC ва Master Asia гурӯҳи нав бо номи Rest Pro ташкил намуданд. баъди якчанд муддат байни Navik MC ва Shon MC нофаҳмоиҳо пайдо шуд ва Navik MC ба Федератсияи Русия сафар намуд барои муҳоҷирати меҳнатӣ. дар репи тоҷикӣ баъди Стёпа ва Райдер Navik MC тавонист ки боз як батли бомазаро бо Клаус барои мухлисони реп пешниҳод кунад. дар ин батл Navik MC ғолиб омад. Ки батл овард пеши маи одами паста ман Москва омадам ки батл занам хати баста. ҳозир 70% бо ман зид саркада аз Navik MC лекин ба ман пофиг ман дорам правилный посыл. дар ҳамон шабу рӯз байни Shon MC ва Navik MC нофаҳмоиҳо буд ва охири моҳи август соли 2017 Navik MC дар ҳолати дар Русия қарор доштанаш репро тарк намуд. бо суханҳое ки тӯли ин қадар сол дар як роҳи нодурусту роҳи ҳаром буд репро бас кард. ман мехоҳам имрӯз нуқтаи хидматмонам 5 сол зиёдтар қариби ки 6 сол мо дар як роҳи фисқу фасод. бале бисёриҳо ба ин сахт боварӣ доштанд ки дигар Наврӯз Navik MC намешавад. 19 сентябр Наврӯз ба шаҳри Душанбе баргашт ва 8 октябр оиладор шуд. Navik MC дар студияи UGP Ҷавлон видео кард ва сабаби репро бас карданашро гуфт. рости гап ба чанд версия, яъне ҷавоби аниқ набуд. Navik MC баъди омадан ба шаҳри Душанбе бо MB батл карду ғолиб шуд. гурӯҳи Rest Pro дар кохи лоутии шаҳри Бохтар консерт монд ва оғоз шуд тур консертҳои Rest Pro. бачаҳко баромадҳои сахт кардан сар карданд. баромадҳо дар консертҳо ба ҷое омада расид ки байни RaLiK, Navik ва Master Asia дар масъалаи пулӣ нофаҳмоиҳо пайдо шуд. хулас Master Asia ай Rest Pro бромад. RaLiK баъди бо Карлеон батл карданаш ба скорости бениҳоят баланд пеш рафт ва ҳамин хел оҳиста оҳиста Navik таги сояи RaLiK монд. соли 2018 Navik MC дар батлери сол аз тарафи рептиҷе ташкил карда шуда буд иштирок кард ва дар даври якчорфинал дар Landmaster бой дод. Navik MC аз мағлуб шуданаш розӣ набуд. соли 2019 Navik MC бори дигар дар батлери сол иштирок карду аз даври якум парид. хатия бисёриҳо Navik-а фаворити батл ҳисоб мекарданд. оҳиста оҳиста Navik MC ай чашми мухлиси реп дур мешед ва қариб ягон трек ё ягон видео намекард. боз як сенсатсия Navik MC ай Rest Pro бромад. 19 марти соли 2020 яъне баъди аз 3 соли дар Rest Pro буданаш Navik MC ай Rest Pro бромад. баъди ай Rest Pro баромаданаш Navik MC пешравиҳояшро оғоз карду дар як муддати кӯтоҳ шумораи подписчикони худро бениҳоят сахт ба боло бурд. қариб ҳама трекҳои Navik MC просмотрҳои хуб мегирифтанд. баъд аз хайпи ай Rest Pro бромаданаш ва оҳиста оҳиста тамоми хайп кӯҳна мешавад. чизи нав набошад тамошобин як чиза тамошо карда наметонад. Navik дар реп сар дод бо як хайпи дигара батл бо ҷонон. чӣ тавре ки Navik MC ва Хезе 2020 ваъда доданд бояд батли 6 ба 1 баҳри мухлисони реп пешниҳод кунанд, аммо бисёри одамон ба ин чиз боварӣ надоранд. ҳар ду тараф мегӯянд ки батл ҳатман мешавад агар тарафи муқобил рад накунад. мебинем ки ин батл чӣ мешавад. хулас ин буд каме маълумот оиди карьераи Navik MC дар реп. мо ба ӯ пешравӣ хоҳонем ва бигзор ҳамеша муваффақ бошад. барномаи ояндаро дар бораи кадом репер дидан мехоҳед дар комментария нависед. умедворем барнома ба шумо писанд омад. лайк монда ба канали мо обуна шавед. хайр дӯстон, то барномаи оянда. агар мехоҳед дар шодтон 30 сомон кор кунед дар ссилкаи зери видео буда медурем регистратсия мекунем записи экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. ай худат боварӣ дорӣ беҳтарин шансҳоро барои ту паримач метиҳам.